салом дӯстони азиз, муроҷиати ман барои тамоми мардуми ғариб аст ва тамоми шахсоне ки шиносошон дар ғарибӣ қарор доранд. Дӯстони азиз, агар ки шумо хоҳед ки трудовой договортона дар МВД дар учёт монед тавассути барномаи госуслуга ягон ҷо нарафта, МВД нарафта, барои чӣ кора мекунанд? Барое ки патенте ки вақте ки шумо мегиред ягон ҷода кор да медироед, вақте ки ҳамун трудовой договортона шумо дар уведомлени дар МВД намонед, дар қайд намонед, патенти шумо пас аз 2 моҳи гирифтан месӯзад ва шумо маҷбур мешавед ки ё ки граница гузаред ё ки Тоҷикистон рафта оеду аз сар патент супоред. Барои ҳамин муҳим аст ки мо трудовой договори худамонро дар уведомление монем ва барои ҳамин ман барои шумо як видеоомӯзиш тайёр кардам ки шумо метавонед ана ҳамин видеоомӯзишро дастрас карда тавассути барномаи госуслугаи Россия трудовой договори худатонро дар қайд монед дар ана ҳамон шаҳре ки шумо кору фаъолият карда истодаед. Барои дастрас намудани ана ҳамин видеоомӯзиш ба рақамҳои WhatsApp ки дар зер шумо дида истодаед метавонед ки муроҷиат кунед ва мо ба шумо кӯмак мекунем. Худованд нигаҳбонатон.